мақсади гузарондани аксияи тозагии маҳал ва соҳил, пешгирии ифлосшавии соҳили дарёву каналҳо, баланд бардоштани тарбия ва маърифати экологии сокинони ноҳия, тарғиби ҳифзи табиат, пешгирии ифлосшавии манбаъҳои оби тозаи нӯшокӣ мебошад. мавриди зикр аст ки дар ҳудуди ноҳияи шаҳри нав каналҳои Қаратоқ ва Чуст ҷойгир буда, дарозии он зиёда аз 20 километрро ташкил медиҳад. дар баробари он ки тавассути ин каналҳо ба заминҳои кишоварзӣ обёрӣ карда мешавад, баъзе минтақаҳои аҳолинишин оби каналро ҳамчун оби тозаи нӯшокӣ истифода мебаранд. аз ин хотир тоза намудани соҳили ҷӯи каналҳо ва дарёҳои минтақа аз партовҳои истеҳсолию маишӣ кафили саломатии ҷомеа мебошад. бояд ҳар моҳ рӯзҳои шанбеи охири моҳ дар ҳудуд ноҳия ҳамин хел аксия бояд ки мунтазам то охири сол гузаронда шавад. мана имрӯз дар ҳудуд ноҳия дар аксияи мазкур ки тамоми корхона ташкилотҳо сокинони маҳаллаҳои ҳамшафати объектҳои об якдилона иштирок варзида истодаанд. дар чорабинии мазкур наздики 1500 намояндагони корхонаи ташкилот ва сокинони маҳаллаҳои ҳамшафати объектҳои об иштирок варзида истодаанд. дар корҳои тозагии соҳили дарёву каналҳои калони ноҳияи шаҳри нав сарбозони қисми низомии кумита оид ба ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки канали Қаратоқ аз ҳудуди қисми ҳарбӣ мегузарад саҳми назаррас гузоштанд. мо истиқоматкунандагони ноҳияи шаҳри нав, ҷамоати ноҳияи шаҳри нав баҳри сазовор пешвоз гирифтани ҳамаи ҷашну маъракаҳое ки дар пеш истодааст, аз он ҷумла 8 март рӯзи модарон, иди хуҷастапаи наврӯз ва баҳри сазовор пешвоз гирифтани 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон дастаҷамона ҳашарҳо гузаронда истодаем ки имрӯз аксияи тозагии соҳил гузашта истодааст. кӯшиш ба харҷ медиҳем ки ҳамаи ҷашнҳои дар пеш истодаи ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои назаррас пешвоз гирем. ба гуфтаи масъулин аксияи тозагии маҳаллу соҳил дар ноҳияи шаҳри нав минбаъд ҳар рӯзҳои истироҳат гузаронда мешавад. ҳадаф аз роҳандозӣ кардани ин иқдом рафъи камбудиҳои ҷойдошта, ободу зебогардонидани шафати шоҳроҳи Душанбе Турсунзода, кӯчаву хиёбонҳои ноҳия ва дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашнҳои бузурги милливу таърихии кишвар мебошад. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Ҳалимов аз ноҳияи шаҳри нав барои барномаи иттилооти Навид.